алло, ассалому алайкум. ва алайкум барсалом. ман аз шӯъбаи кадрҳои ширкате ки ба он қаблан шумо ҳуҷҷатҳои худро супорида будед занг мезанам. мо ҳуҷҷатҳои шуморо омӯхта баромадем. ягона камбудӣ маълумотномаи тиббие ки пешниҳод кардаед муҳлаташ гузаштааст. лутфан маълумотномаи тиббиро ҳар чӣ зудтар пешниҳод намоед то мо аз аввали моҳ тавонем бо шумо шартномаи меҳнатӣ бандем. хуб фаҳмо, ин тавр бошад ман аз муоинаи духтур гузашта маълумотномаи тиббиро дар зудтарин фурсат пешниҳод мекунам. ташаккур, интизорем. ассалому алайкум. шумо ба назди духтур дар омаданӣ ҳастед? бале, ба ман маълумотномаи тиббӣ лозим аст ва бояд аз муоинаи тиббӣ гузарам. марҳамат, шумо метавонед бенавбат дароед. ташаккур. духтур, мумкин аст дароям? марҳамат, дароед. гӯш мекунам. ягон шикоят доред? шикоят надорам. ба ман маълумотномаи тиббӣ барои ба кор дохил шудан лозим аст. чӣ бояд кард? хуб, аввал бояд якчанд ташхисҳоро супоред. ман ба шумо роҳат навишта медиҳам. ҳамаин таҳлил ва ташхисҳо барои шахсони маъюбият дошта ройгон аст. ҳамшира шуморо ҳамроҳӣ мекунад ва ҷавоби ташхисҳоро гирифта боз ба назди ман меояд. хуб шудааст духтур. ташаккур. омадед. умед мекунам ки монда нашудед. ташаккур. ҳамаш хуб аст. хеле хуб. ташхису таҳлилҳо нишон медиҳанд ки саломатиятон хуб аст. албатта бояд ба ғизоятон низ эътибор доданатон лозим аст. меваю сабзавотро бештар истеъмол кунед. ман ба шумо якчанд витаминҳоро медиҳам ва дар давоми як моҳ онҳоро истеъмол намоед. акнун гӯед ки чанд пул бояд супорам? ин дорувориҳо ройгонанд. ба ҷои нави корӣ ба шумо комёбӣ хоҳонам. ташаккур духтур. саломат бошед. ягон кӯмак лозим шавад занг занед. хуб шудааст духтур. хуш омадед. қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи иҷтимоии маъюбон. моддаи 15. ёрии тиббӣ ба маъюбон. ба маъюбон дар муассисаҳои давлатии тиббию иҷтимоӣ ба таври ройгон ё имтиёзнок бо тартиби муқаррар намудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ёрии тиббӣ расонида мешавад. салом алайкум. салом, маълумотномаи тиббиро овардед? бале, ана ин маълумотномаи тиббии ман аст ки чанд рӯз пеш ташхисҳоро пурра гузаштам. ана ин гапи дигар. ташаккур. саломат бошед. дар моддаи 25 ва 26 конвенсия оид ба ҳифзи ҳуқуқи маъюбон ки онро Тоҷикистон эътироф кардааст омадааст шахсони дорои маъюбият ҳуқуқи баробари дигарон гирифтани хизматрасонии тиббӣ босифатро доранд. агар шумо нафари дорои маъюбият бошед, шумо инчунин ҳуқуқ ба хизматрасонии тиббӣ ва муолиҷаи барқарорсозӣ доред.